салом алейкум дӯстон, хабари хуш. Канале ки платне ки дар Спутник 8 градуса экспресс 8 градуса буд, бародаро бози каналош без плат нашидаган. Ака номаълум то кай кор мекунад, амин рӯз 15/06/2023 нав кушода шидаган. Бародаро мақсад ки ҳамара кушода кардаган, ака и ба фикрам времени ина русский бестселлер мақсад ҳама открити шидагия. Бародаро мудонем кадоме ки успех кард, мақсад ин каналои планира без плани тамошо кунанд, то кае ки мақсад бо маҳкамшон кунанд. Амин рӯз кушода шидагия, мудонем кадоме ки мақсад чикарния, мудонем каналоро мақсад тамошо кунем. Кинопремьера ина мақсад ки каналои беҳтарин анда ёро открити кардаган, номаълум то кая ки давом мекуна. Ба ҳамин хотир тамошо кардан гирен Индия ТВ, ЗТВ Россия. Хай мақсад номаълум то кая ира чӣ мекунанд, мақсад тамошо кардан беҳтарин каналҳоро дорад. Дикари барка НТВ бародаро карочи ҳамаи каналҳоро бодорем тамошо кунем. Ина ТВ-38, ТВ-38 русское кино, ТВ-38. ҳа бародаро ҳамаша мехел бодорем ҳама каса тамошо кунем. воқеъ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро.